вохӯрии панҷуми ҷашнии машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ дар Душанбе. дар Русия боз ба таври густарда повестка ба хидмати ҳарбӣ медиҳанд. ҷанги лафзии намояндаи гурӯҳи 24 бо намояндаи ҳукумати Тоҷикистон дар нишасти саҳҳа дар Вена. дар васати моҳи сентябри соли 2023 зери раёсати Эмомалӣ Раҳмон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе вохӯрии панҷуми ҷашнии машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ баргузор мегардад. ҳамчунин дар ин рӯзҳо дар Душанбе баргузории ҷаласаи навбатии шӯрои сарони давлатҳои муассисӣ фонди байналмилалии наҷоти Арал ба нақша гирифта шудааст. гуфта мешавад, ки дар кори саммитҳо иштироки президентҳои Қазоқистон, Қирғизистон, Туркманистон ва Узбекистон дар назар аст. таъкид мешавад, ки аз натиҷаи вохӯрии панҷуми машваратӣ қабули якчанд санадҳои муҳим дар назар аст ва асоситарини он изҳороти муштараки сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ хоҳад буд. гуфтанд ба маврид аст, ки вохӯрии машваратии сарони давлатҳои Осиёи Марказӣ аввалин маротиба соли 2018 дар шаҳри Остонаи Қазоқистон баргузор гардида, минбаъд соли 2019 дар шаҳри Тошканди Узбекистон, соли 2021 дар шаҳри Авазаи Туркманистон ва соли 2022 дар шаҳри Чолпон Отаи Қирғизистон сурат гирифта буд. комиссариятҳои ҳарбӣ дар 35 минтақаи Русия ба фиристодани даъватномаҳо ба сокинони маҳаллӣ шурӯъ карданд. дар ин бора Павел Чиков, раиси созмони байналмилалии ҳуқуқи башарӣ Агора, дар канали телеграмии худ менависад. дар канали телеграмии худ ҳомии ҳуқуқ рӯйхати пурраи минтақаҳоеро дод, ки ба онҳо даъватномаҳо фиристода мешаванд. дар байни онҳо вилоятҳои Москав, Санкт-Петербург, Ленинград, худи шаҳри Москав, Белгород ва Мурманск, вилоятҳои Олтой, Перм, Красноярск ва Краснодар ҳастанд. Чиков ин маълумотро аз куҷо гирифт нагуфта аст. қаблан мақомоти минтақаҳои Русия гуфта буданд, ки даъватномаҳо барои таҷдиди маълумоти ба қайдгирии ҳарбӣ ё даъват ба омӯзиши низомӣ фиристода шудаанд. Кремл инро амали маъмулӣ номида қайд кард, ки онҳо дар бораи мавҷи нави сафарбаркунӣ дар Русия ҳеҷ баҳс надоранд. сафарбаркунӣ дар Русия дар охири моҳи сентябри соли 2022 оғоз шуда, ба гуфтаи мақомоти Русия дар охири моҳи октябр ба поён расид. аммо Владимир Путин, раисҷумҳури Русия, то ҳол фармон дар бораи анҷоми онро имзо накардааст. мақомот борҳо шарҳҳои мухталиф доданд, ки чаро фармони сафарбаркунӣ то ҳол амал мекунад. коршиносон мегӯянд, бо ба рӯйхатгирии мардон Русия мехоҳад як базае ба вуҷуд оварад. ин имкон медиҳад, ки шумораи зарурии мардони қобили хидмати ҳарбӣ зуд ба ҷанг фиристода шуда, сарҳади давлатӣ барои онҳое, ки аз даъват гурехта истодаанд, баста шавад ва ё дарёфт кардани ҷанговарон осон шавад. рӯзи 14 март дар конфронси солонаи Созмони амният ва ҳамкории Аврупо дар Вена, пойтахти Утриш, бахшида ба озодии матбуот, намояндаи ҷунбуши мухолифи гурӯҳи 24 Муҳаммад Собири Абдуқаҳҳор бо чанд нафари дигари узви ин гурӯҳ ширкат карданд. худи Муҳаммад Собири Абдуқаҳҳор дар ин конфронс баромад карда, вазъи озодии баён дар Тоҷикистонро таҳлил кардааст. дар ин бора сомонаи расмии гурӯҳи 24 гузориш нашр кардааст. ба иттилои манбаъ, ҳангоми суханронии Муҳаммад Собири Абдуқаҳҳор як кашмакаши лафзӣ бо як намояндаи ҳукумати Тоҷикистон ва узви гурӯҳи 24 шудааст. дар гузориш гуфта мешавад, ки вақте Абдусобири Абдуқаҳҳор дар бораи тақаллуб дар интихоботҳои Тоҷикистон суханронӣ мекард, микрофон бо дархости намояндаи расмии Тоҷикистон хомӯш карда шудааст. Тоҷикистонро дар ин конфронс Яҳьё Валиев, котиби дуюми сафорати Тоҷикистон дар Австрия намояндагӣ мекард. дипломат иддао карда, ки намояндаи гурӯҳи 24 дар суханронии худ аз мавзӯи аслӣ дур шудааст. Муҳаммад Собири Абдуқаҳҳор мегӯяд, ба ҳозирин гуфтааст, ки дар Тоҷикистон ҳамаро маҷбур мекунанд, ки хомӯш бошанд. ҳоло ҳатто дар ин конфронси бо нуфузи байналмилалӣ мехоҳанд хомӯш бошем. намояндаи Созмони амният ва ҳамкории Аврупо аз ин ҳодиса хабардор шуда гуфта, ки нофаҳмӣ рух додааст ва аз намояндаи ҳукумат хоҳиш кардааст, ки дигар ба рафти суханронӣ халал нарасонад.